забони тоҷикӣ яке аз зеботарин ва қадимтарин забонҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. бо ин забон дар нусхаи асл хондани осори рудакӣ, сино, фирдавсӣ, саъдӣ, румӣ, берунӣ, алхоразмӣ, айнӣ, лоиқ ва садҳо адибону олимони дигар имконпазир аст. мо гурӯҳи маркази фарҳангии тоҷикон иборат аз забоншиносон, синамогарон, вебтарроҳон ва барномасозон курси омӯзиши забони тоҷикиро оғоз кардем. нақша дорем ки платформаи омӯзиши мероси забонҳои тоҷикистонро фаъол намуда дар он афсонаҳо, китобҳои электрониву аудиоӣ, кроссвордҳоро ҷамъ оварем. ин кори мо таҷрибаи аввалин аст. барои такмил додани он ва омода кардани маводи боз ҳам ҷолибу хушсифат ба кӯмаки шумо ниёз дорем. худи ҳозир метавонед ба ояндаи фарзандонатон ё таблиғи забони модарии худ байни дӯстонатон сармоягузорӣ кунед.